алмазбек Отамбоев раиси ҷумҳури Қирғизистон аз ширкат дар нишасти сарони кишварҳои муштаракулманофеъ даст кашид, чун ба гуфтаи ӯ мумкин аст дар арафаи интихобот дар кишвараш ноамнӣ сар бизанад. 2 рӯз пештар аз ин Алмазбек Отамбоев Қазоқистонро ба он муттаҳам кард, ки мехоҳад ба интихоботи риёсатии ҷумҳурӣ рӯзи 15 октябр дар Қирғизистон мудохила кунад. дар ин бора суҳбате доштам бо Мирҳат Шарифҷон, ҳамкорам аз маркази хабарии Радиои Озодӣ, ва аз ӯ нахуст пурсидам, ки сабаби воқеии даст кашидани Алмазбек Отамбоев аз ширкат дар нишасти Сочи чӣ буда метавонад? Надо полагать, что одной из самых главных причин было как раз его выступление. ба фикри ман як сабаби аслии даст кашидан аз ширкат дар нишасти сарони кишварҳои муштаракулманофеъ маҳз баёнияи Алмазбек Отамбоев буд, ки Қазоқистонро ба дахолат ба умури дохилии Қирғизистон муттаҳам кард. муҳимтар аз ҳама ӯ дар Сочи бо Нурсултон Назарбоев рӯбарӯ мешуд, ки ба қавли Отамбоев мехоҳад дар Қирғизистон раисҷумҳури ҷавонро бубинад. ҳарчанд ба гуфтаи Алмазбек Отамбоев кӯҳансолтарин номзад ба мақоми раисҷумҳур дар Қирғизистон 20 сол аз Назарбоев хурдтар аст. ӯ бо ин гуфтааш ошкоро Назарбоевро муттаҳам кард, ки дар чанд даҳсолаи ахир ба ҳукумат часпидааст ва намехоҳад онро раҳо кунад. Отамбоев ҳамчунин Қазоқистонро ба он муттаҳам кард, ки пешрафти ҳайратовари иқтисодиаш бо дуздӣ олуда аст ва ҳукумат мардуми оддии кишварро ғорат мекунад. албатта баъди чунин баёнияҳо рӯбарӯ шудан бо Назарбоев ва Путин ҳам сахт аст. аз ин рӯ ба андешаи ман як сабаби асосии нарафтани Алмазбек Отамбоев ба нишаст ҳамин аст. Одной из самых главных причин было как раз вот это. ва таври гуфтед Алмазбек Отамбоев раиси ҷумҳури Қазоқистонро муттаҳам кард, ки ба интихобот дар Қирғизистон мудохила мекунад. то куҷо барои Қазоқистон доштани як одами худӣ дар Қирғизистон муҳим аст? Я думаю, для Казахстана важно иметь, конечно, своего человека, но дело в том, что ба фикри ман барои Қазоқистон доштани одами худӣ дар Қирғизистон муҳим аст. вале ба фикри ман ҳар касе, ки дар Қирғизистон сари қудрат наояд, бояд бо Қазоқистон созиш кунад, чунки ин кишвар аз назари иқтисодӣ дар вазъе қарор дорад, ки метавонад бо ҳар раҳбари Қирғизистон забон ёбад. ба назари ман инҷо Русия Қазоқистонро ба ҳайси василае барои таъсиргузорӣ ба интихоботи Қирғизистон истифода кард. ба фикри ман номзадии Омурбек Бабанов, рақиби асосии Соронбой Ҷейнбеков дар Москав мувофиқа шудааст ва Русия бо назардошти наздикии қавмӣ, фарҳангӣ ва динии Қазоқистону Қирғизистон хост номзади худро аз тариқи Қазоқистон пешбарӣ кунад. Бабанова в президенты вот этой страны. ва Қазоқистон و قرقیزستان طوری گفتید شریکی نزدیکی روسیه هستند. آیا این ماجرا میتواند برای مسکو دردی سر ایجاد کند؟ Я не думаю, что это создаст какую-то головную боль для России. Россия имеет огромные рычаги. ба фикрам ин моҷаро ҳеҷ дарди саре барои Русия эҷод намекунад, чунки Русия аҳромҳои азими фишору таъсиргузорӣ ба Қирғизистону Қазоқистон дорад. ҳар ду кишвар узви иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ҳастанд. инҷо фақат Алмазбек Отамбоев талош кардааст, ки номзадии пешниҳодии худро дар курсии раисҷумҳур бигузорад. барои ҳамин ӯ бо эҳсоси мардуми кишвараш бозӣ карда гуфтааст, ки бубинед, ҳамсояи бузурги мо мехоҳад ба умури дохилии кишвар дахолат кунад. ин фақат як бозии сиёсӣ аз тарафи Алмазбек Отамбоев аст. Здесь политическая игра со стороны Атамбаева.